ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабаргузориша аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. Чунин аз хабарҳое ки мо ин соат пайгирӣ мекунем. мулоқоти намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо масъулину кормандони васоити ахбори омма ҳадаф шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти кишвар. баргузории машварати илми назариявӣ ба муносибати рӯзи таъсисёбии мақомоти гумрук дар донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон. дастовардҳои хонандагони муассисаҳои таълимии пойтахт дар соли 2022 шароити таълим ва илмомӯзӣ беҳтар гардидааст. ба хотири шарҳу тавзеҳи моҳияти паёми президенти кишвар дар шаҳри Душанбе мулоқоту вохӯриҳои масъулон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бо сокинону фаъолон ва кормандони касбу кори гуногун идома доранд. ин навбат вохӯрии гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, масъулон аз кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони сохторҳои гуногуни пойтахт бо кормандони васоити ахбори оммаи кишвар доир гардид. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон санади муҳими расмӣ, барномавӣ ва муайянкунандаи самти сиёсату давлатдорӣ буда ифодаи равшани рушди иҷтимоию иқтисодӣ ва фарҳангию сиёсии ҷумҳурии Тоҷикистон, барномаи мукаммали фаъолияти тамоми ниҳодҳо ва қутбнамои ҳаракати устувори ҷомеаи мо ба сӯи ояндаи дурахшон мебошад. ин нуқта зикр гардид зимни мулоқоти навбатии масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо кормандони васоити ахбори оммаи кишвар. бо такя ба нуқтаҳои паёми пешвои миллат ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ки зимни ироаи паём баён гардида буд, ҳозирин иброз доштанд ки барои расидан ба бузургтарин дастоварди замони истиқлолият, сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ноил шудан ба зиндагӣ бо саодати имрӯза ва бунёди Тоҷикистони навин ки ҳоло аҳли башар онро мешиносад ва эътироф мекунад, мардуми шарафманди тоҷик содиқона заҳмат кашиданд, мушкилоту маҳрумиятҳои ниҳоят вазнинро аз сар гузарониданд, фидокорию ҷонисориҳо нишон доданд ва қаҳрамониҳо карданд. аз ин рӯ моро мебояд ба қадри неъматҳои истиқлол бирасем ва барои насли ояндаи худ як давлати обуду осуда ва пешрафтаро ба мерос гузорем. зимни мулоқот масъулин доир ба одобу ахлоқи ҳамида дар кору фаъолият ва фарҳанги либоспӯшӣ ибрози андеша карданд. аз кормандони васоити ахбори омма даъват карда шуд ки дар муборизаҳои иттилоотӣ ҳушёриро аз даст надода, барои пурра намудани фазои иттилоотӣ ва поздоштани арзишҳои миллию суботи сартосарии кишвар бо таҳияи барномаҳои таҳлилӣ ва гузоришҳои саривақтӣ саҳми худро гузоранд. ҳамчунин дар доираи 4 ҳадафи стратегии кишвар ва нақшаву барномаҳои таҳиягардаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ изҳори назар карда шуд. гуфта шуд ки ҳукумати мамлакат ҳадафҳои стратегии миллӣ, яъне таъмин намудани истиқлолияти энергетикӣ, баромадан аз бумбасти коммуникатсионӣ ва табдил додани мамлакат ба кишвари транзитӣ, ҳифзи амнияти узқаворӣ ва дастрасии аҳолӣ ба ғизои хушсифат, саноатикунонӣ бо сурати мамлакат ва васеъ намудани шуғли пурмасъулро тадриҷан амалӣ карда истодаст. шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои тамоми соҳаҳои кишвар, махсусан ба мо кормандону масъулини соҳа вобаста шудааст. дар паёми навбатӣ ҳама масъалаҳои мубрами рӯз вобаста ба соҳа гуфта шудааст ва мо ҷавонон тасмим гирифтем ки дар ҷавоб ба ғамхориҳои ҳукумати кишвар ба сарвари давлат саъю талоши хешро баҳри ободию шукуфоии давлати азизамон дареғ нагузошта ҳиссаи арзандаи худро гузорем. дар идомаи мулоқот иброз гардид ки ташаббуси пешгирифтаи раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ бобати ба шаҳри сабз табдил додани пойтахт барои тозагии муҳити атроф шароити созгорро муҳайё сохта симои Душанбе шаҳрро боз ҳам зебо мегардонад. аз ин рӯ аз ҳозирин даъват ба амал оварда шуд ки дар муаррифӣ имкониятҳо ва зебоиҳои пойтахт самгузор бошанд. дар идома дигар мавзӯъҳои дар паём дарҷ гардида мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. зимни тавзеҳи нуқтаҳои муҳим ва ҷанбаҳои гуногуни паём зикр шуд ки паёми пешвои миллат моҳияти марҳилавӣ ва барномавӣ дошта бозгӯи марҳилаи рушди устувори ҷумҳурӣ мебошад. тавре иброз гардид таҳлили мазмуни умумии паём нишон медиҳад ки дар меҳвари он масъалаҳои таъмини зиндагии сазовор барои шаҳрвандони ҷумҳурӣ ва ғамхорӣ нисбат ба қишрҳои гуногуни ҷомеа қарор гирифтааст. дар шароити имрӯзаи рушди иқтисоди бозоргонӣ ба зиммаи хадамоти гумрук танзими фаъолияти иқтисодии хориҷӣ гузошта шудааст ки аз кори он инкишофи самтҳои афзалиятноки иқтисодиёт, густариши соҳибкорӣ, аз ҷумла тиҷорати хурд ва миёна вобастагии қавӣ дорад. имсол 22 январ аз таъсисёбии хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 31 сол пур мешавад. ташкили чорабиниҳои гуногун ба ин муносибат дар пойтахт
оғоз гардид. ҳамасола дар кишвар 22 январ ҳамчун рӯзи таъсисёбии мақомоти гумрук қайд карда мешавад. саҳми кормандони ин мақомот дар ғанӣ гардондани қисми даромади буҷет назаррас мебошад. вобаста ба таъсисёбии хадамоти гумрук ҳамасола дар донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат ки кормандони ин соҳаро омода менамоянд машваратҳои гуногун ташкил карда мешавад. имсол нахустин шуда донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон ба ин муносибат ҳамоиши илмию маърифатиро созмон дод. ба муносибати рӯзи таъсисёбии мақомоти гумрук дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон машварати илмии назаравӣ зери унвони роҳҳои баланд бардоштани механизми самаранокӣ ва сифати хизматрасонии гумрукӣ дар шароити гузариш ба иқтисоди рақамӣ баргузор гардид. дар кори машварат олимони соҳа аз муассисаҳои гуногуни таълимие ки дар риштаҳои иқтисодию гумрукӣ мутахассис омода менамоянд, роҳбарияти донишгоҳ ва намояндагони хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва сохтори минтақавии он дар шаҳри душанбе ширкат намуданд. дар раванди кори ҳамоиш масъалаҳои муҳими ин бахши иқтисодиёт хоса рақамикунонии хизматрасониҳои гумрукӣ мавриди баҳсу баррасиҳои ширкатдорон қарор дода шуд. тавре дар чорабинӣ таъкид рафт, ҳоло дар аксари сохторҳои хадамоти гумрук аз ҷумла дар раёсати он дар шаҳри душанбе аксари хизматрасониҳо ба таври электронӣ ба роҳ монда шудааст. дигар масъалаҳои марбутаи ин бахш ҳам дар идомаи кори машварат бо пешниҳоди маърузаҳо таҳлил гардид. ҷое таъкид аст ки донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон яке аз аввалин муассисаҳои олии таълимӣ мебошад ки дар самти фаъолияти гумрукӣ мутахассис омода менамояд. чун баъди ба даст овардани истиқлолияти ҷумҳурии тоҷикистон 22 январи соли 1992 дар назди девони вазирони ҷумҳурии тоҷикистон саидораи назорати гумрукӣ ташкил карда шуд ва ҳаминро дида донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон аввалин шуда ҳамин соҳаи фаъолияти гумрукиро ташкил карданд ва аз ҳамон солҳои соли 95 аниқтараш ташкил намуданд ва аз он давра то ба имрӯз донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон дар бахши омодасозии кадрҳои фаъолияти гумрукӣ саҳми арзандаи худро дорад. тавре таъкид шуд, яке аз самтҳои асосии фаъолияти хадамот модернизатсия ва ислоҳоти мақомоти гумрук мебошад. дар ин замина аксари бахшҳои хадамот давоми солҳои охир фаъолияти худро ба таври электронӣ роҳандозӣ намуданд. имрӯзҳо хадамоти гумрук дар ташаккули қисми даромади буҷети давлатӣ саҳми калон гузошта баҳри таъмини амнияти иқтисодии тоҷикистон функсияҳои муҳими ҳифзи ҳуқуқиро анҷом медиҳад ва ба равандҳои иҷтимоию иқтисодии кишвар таъсири худро мерасонад. фаъолияти ҳифзи ҳуқуқии мақомоти гумрук серсоҳа буда аз масъалаҳои мубориза бар зидди қочоқ ва вайронкунии қоидаҳои гумрукӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, содироти арзишҳои фарҳангӣ ва таърихии халқҳо, анҷом додани назорат аз болои содироти маводи стратегӣ барои ҳаёт ва саломатии одамон, ҳайвонот ва набототи муҳити зист зарарнок иборат мебошад. ҳамаи бахшҳои фаъолияти самтҳои гумрукии мамлакат дар ҷараёни ҳамоиши донишгоҳӣ ки ба унвони роҳҳои баланд бардоштани механизми самаранокӣ ва сифати хизматрасонии гумрукӣ дар шароити гузариш ба иқтисоди рақамӣ баргузор шуд, бо пешниҳоди гузоришу маърузаҳои илмӣ дар донишгоҳи давлатии тиҷорати тоҷикистон мавриди таҳқиқу баррасии олимону донишмандон ва кормандони соҳа қарор гирифт. литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе таи солҳои соҳиби истиқлолӣ бунёд ёфтааст. муассисаи мазкур дорои шароити муосири илмомӯзӣ буда раванди таълиму тарбия аз рӯи барномаҳои таълимии замони муосир баромонда шудааст. дастовардҳои омӯзгорону хонандагони ин таълимгоҳ дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ назаррас арзёбӣ гардид. сужаи навбати барнома идомабахши ҳамин мавзӯст. хонандагон омӯзгорони литсеи рақами 3 барои хонандагони болоиқати пойтахт дар соли таҳсили 2022 дар якчанд озмун олимпиадаҳои шаҳрию ҷумҳуриявӣ ширкат варзида сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. аз ҷумла 289 нафар хонанда дар даври ноҳиявии олимпиадаи фанӣ иштирок намуда, аз ин шумора 100 нафар сазовори ҷойи ифтихорӣ гарда ба даври шаҳри он роҳхат гирифтанд. ҳамзамон 8 нафар хонанда гирандаи стипендияи президентӣ, 11 нафар гирандаи стипендияи раиси шаҳри Душанбе ва 3 нафари дигар гирандаи стипендияи раиси ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошанд. хушбахт аз он ҳастам ки зодаи даврони истиқлолияти кишвари азизам ҳастам. чун ин олимпиадаҳо дар пешрафт ва зиёд гардидани донишу малакаи хонандагон бисёр мусоидат мекунад ва миннатдории худро ба тамоми он нафароне ки дар ташкилу баргузории олимпиадаҳо саҳми худро гузоштанд ва он устодоне ки барои соҳибмаълумот шудани мо дар тайёрӣ ба олимпиада саҳми худро гузоштанд мерасонам ва ҳамчунин ба тамоми ҳамсолони худ тавсия медиҳам ки дар олимпиада иштирок намуда дониши худро сайқал диҳанд. аз фурсат истифода бурда дар давраи
تعطیل زمستانه یکشان کتاب‌های بدایی را مطالعه نمودم که برای زیاد شدن دانش ملکه من بسیار برای مفید بود. طور مسئولین تعلیمگاه امروز دوشنبه 3 نفر خواننده در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت شرکت نموده، یک نفر سزاوار جای اول و یک نفر دیگر مقام سوم را اشغال نموده است. در این برابر تعلیم گیرندگان مؤسسه مذکور در دور شهری آزمون جمهوری فروغ صوبی دانای کتاب است اشتراک نموده سزاوار جایهای افتخاری گردیدند. طول 4 سال می شود که در المپیادهای فنی از فن زبان و ادبیات تاجیک اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان می گردم. امسال نیز در المپیادهای فنی از فن زبان و ادبیات تاجیک اشتراک کرده در دور نهایی سزاوار جای یکم گردیدم و به دور شهری راه یافتم. خاطررسان می‌نماییم که 14 نفر خواننده در مسابقه‌های ورزشی از جمله شاهماد و ششکه شرکت ورزیده، 2 نفر آنها سزاوار جای یکم گردیدند. باید گفت که خوانندگان لیسه مذکور مقصد دارند فن‌های تعلیمی را خوبتر و بهتر آموخته در آینده نیز در آزمون و المپیادهای مختلف فنی فعالانه اشتراک نمایند. در المپیادهای فنی از فن بیولوژی اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گشتم. من گیرنده اسپند رئیس شهر و گیرنده اسپند رئیس ناحیه اسماعیل سامانی نیز گردیدم. من در تعطیل زمستانه به مرکز دریافت و رشد استعدادها رفته برای المپیاد جمهوری تیاری دیدم. یادآور میشیم که در لیسه رقمی 3255 نفر خواننده به تعلیم و تربیت فرا گرفته شدند که برای آنها شرایط مساعد تعلیمی مهیا گردیده است. مأموریت و آموزگاران لیسه کوشش میکنند تا در سال تحصیل 2023 اشتراک خوانندگان را در آزمون المپیادهای شهری و جمهوری و بین المللی دوچند نمایند. бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ раванди корҳои ободонию гулзоркунӣ ва сабзухӯрамгардонӣ дар гӯшаву канори пойтахт вусъати тоза пайдо намудааст. афзоиш ва нигоҳубини гулҳои гуногунранг аз гармхона оғоз мегардад ки гулпарварон дар ин қитъаҳо тухми гулҳоро кошта парвариш менамоянд. гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус омода шудааст. гармхона як воситаест ки тамоми фасл ба коштану парвариши гулҳои мавсимӣ замина мегузорад. гулпарварони раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи фирдавсӣ айни ҳол дар гармхонаҳо гулҳои мавсимӣ зимистонаро парвариш доранд ки барои зебо ва гулзор намудани мавзеъҳои гуногун равона шудааст. гулҳое ки дар ин қитъа афзоиш меёбанд намудҳои гуногунро дар бар мегиранд. аз ҷумла сафед, зард ва бунавш мебошанд ки ин гуна растаниҳоро бештар дар рӯзҳои офтобӣ мекӯчонанд. гулпарварон дар ин гармхона боз аз пайи дигар намуд гулҳои мавсимӣ машғул бошанд. ҳамарӯза онҳо тарзи дуруст ва парвариши расонидани растаниҳоро аҳамият дода ҳар субҳ аз пайи тозагӣ ва шукуфо намудани гулҳо кӯшишҳо ба харҷ медиҳанд. бояд гуфт ки зебогии кӯчабоғу хиёбонро гулу дарахтони ҳамеша сабз зебу зина додааст. воқеан шаҳри душанбе дар ҳар мавсим ободу зебо мегардад ки аз дидани чунин назаррабоиҳо ҳар як шахс болида рӯҳ мегардад. он меҳнату заҳмате ки аз ҷониби кормандони соҳаи ободонӣ ба назар мерасад маҳз аз таҷрибаи пурмаҳсули онҳо дарак медиҳад ки ин мавзеъҳои дилангез рӯз то рӯз сабзу гулрез гардидааст. дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ки 250 000 адад гули лоларо дар бар мегирифт ки иҷроиши онро мо ба 550 000 адад расонидем. аз ҷумла боз ҳам гулҳои мавсимии ҳарранга 80 000 дигар шинонида шудааст дар ҳудуди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе. сарчашмаи ҳамаи ободиву озодагӣ ва сабзу гулпӯш гардидани пойтахтамо шаҳри душанбе аз сулҳу субот, оромиву осоиштагӣ ва якдигарфаҳмӣ маншаъ мегирад. ин ҳама бунёдкориву созандагӣ ва ободонию гулафшонкунӣ бо дастуру супоришҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам раиси шаҳри душанбе Рустами Эмомалӣ ҷараён гирифтааст. дар тӯли ин солҳо раванди корҳои сабзу гулзоркунӣ марҳила ба марҳила дар гӯшаву канори шаҳрамон идома дорад. масъулин мегӯянд дар ҳар мавсим омода ҳастанд ки чунин гулзоркуниро тақвият дода зебу зинат бахшанд. дар гармхона зиёда аз 5 намуд гулҳои мавсимии замистонау тобистона парвариш карда истоданд ки ин гулҳои виола, капуста, катарантус, маргарита мебошад. дар мавсими баҳор мо боз ҳам якчанд намуд гулҳои мавсимиро ба нақша гирифта истодаем ки барои боз ҳам ободу зебо гардонидани ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ташкил диҳем.
бо чунин талошҳои бунёдкорӣ барои сабзкории Душанбе имрӯзҳо дар ҳар як кӯчаву хиёбони пойтахт гулу бутагул ва дарахтони гуногуни ороишӣ сояафкану ҳамеша сабз дида мешавад. нақши президенти мамлакат дар шукуфоии сарзамин тавассути таъсис ободонӣ ва сарсабз гардондани гулгаштҳо боғҳои фарҳангиву фароғатӣ хеле бузург аст. дар воқеъ гул зебдиҳандаи кӯчабоғу хиёбонҳо мебошад ки тамоми гӯшаву канори роҳҳои мошингарди пойтахтро бо рангҳои ҷолиб зебу зина дода дар ҷойҳои муайян шинонида шудааст ки чунин масири роҳҳоро гулпӯш менамоянд. кормандони соҳаи мазкур низ ҷиҳати ташвиқ намудани корҳои ободонӣ, сабзкорӣ ва бо гулу бутагулҳо ороиш додани атроф кӯшишҳо ба харҷ дода истоданд. бинандаҳои азиз, ин буд хабарҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд ва мо онҳоро аз телевизиони Душанбе манзури шумо намудем. Сарбаланду хона обод бошед.